ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатӣ барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Шаҳзод Раҷабзода. дар замони соҳиби истиқлолӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ба музаффарияту комёбиҳои беназир ноил гардида, имконияту иқтидори сайёҳии кишвар ба ҷаҳон шоиста муаррифӣ шуд. таъмини амнияти сайёҳон, мавҷуд будани мавзеъҳои сайёҳии кишвар, таъриху фарҳанги қадима ва рушди инфрасохтор заминаи асосии пешрафти соҳаи сайёҳӣ гардид. 33 соли соҳиби истиқлолӣ сайёҳон аз давлатҳои гуногун ба тамошои манзараҳои зебо, табиати нодир, таъриху фарҳанг, осори қадима, ҳунару анъанаҳо, шоҳкориҳои бузург омаданду таъссуроти онҳо ҳамасола шумораи сайёҳонро бештар намуд. дар заминаи сиёсати созанда ва бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳаи сайёҳии Тоҷикистон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ба таври мусбӣ ва ҷолиб арзёбӣ гардида, Тоҷикистон мавқеи худро тадриҷан беҳтару мустаҳкам намуда истодааст. соҳиби истиқлолӣ аз нигоҳи шумо ҳамчун мутахассиси соҳаи сайёҳӣ ва сарзамини мо кадом навгониҳо, кадом пешрафту шукуфоиро ворид намуд, ки таваҷҷӯҳи бештари сайёҳон сол то сол ба Тоҷикистон зиёд гардид? соҳаи сайёҳӣ як самти афзалияноки иқтисоди миллӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат арзёбӣ гардидааст. албатта пешвои муаззами миллат аз аввалин лаҳзаҳои ба даст овардани истиқлолият барои рушди соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ бахусус соҳаи сайёҳӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд ва ин буд ки барои рушди соҳаи сайёҳӣ ҳукумати мамлакат махсусан роҳбари давлат як қатор имтиёзҳо пешбинӣ намуд. ҳамзамон соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуданд, ки дар заминаи ин дар кишвари азизи мо як қатор корҳои назаррас анҷом дода шуд вобаста ба рушди соҳаи сайёҳӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дар деҳот инфрасохтори нав бунёд гардид ва сатҳи сифати хизматрасонӣ низ беҳтар гардид. ҳамзамон барои рушди соҳаи сайёҳӣ имтиёзҳо ба субъектҳои хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ пешбинӣ гардид аз ҷониби ҳукумати мамлакат, ба виҷа яъне ки дар тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2018 инҷониб он нафароне ки мехоҳанд ширкати сайёҳӣ боз кунанд барои 5 соли аввал дар фаъолият аз андоз аз даромад озод ҳастанд ва инчунин 50% боҷи гумрукӣ барои он нафароне ки таҷҳизоту техника ва дигар маҳсулот барои бунёди иншоотҳои сайёҳӣ ворид менамояд аз боҷи гумрукӣ озод ҳастанд. ин имтиёз барои ворид намудани автомашинаҳо ва дигар воситаҳои нақлиёт ки барои пешниҳоди хизматрасонӣ ба соҳаи сайёҳӣ дар ҳудуди кишвар истифода бурда мешаванд, озод карда мешаванд. соҳаи сайёҳии Тоҷикистон тибқи баҳогузориҳои созмонҳои байналмилалӣ ба даҳгонаи беҳтарини кишварҳои ҷолиб, роҳҳои зеботарини дунё, мавзеъҳои бехатар аз рӯи таъмини амнияти шабона, даҳгонаи кишварҳои беҳтарин аз рӯи сайёҳии пиёдагардӣ ва саргузаштӣ, панҷгонаи беҳтарин аз рӯи низоми соддаи пешниҳоди раводид ва дигар эътирофҳои ҷаҳонӣ сазовор гаштааст. арзишҳои миллии ин сарзаминро истиқлоли давлатӣ ва 33 соли шукуфоиву сарсабзӣ беҳтар муаррифӣ намуд. тибқи ҳадафҳои стратегияи миллии рушд дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 мероси бои таърихию фарҳангии Тоҷикистон, табиати нодири он бо кӯлҳо, ҳайвоноту растаниҳои нодир, инчунин кӯҳҳои баланд шарти муҳим барои рушди соҳаи сайёҳӣ ва афзоиши ҳиссаи соҳаи мазкур дар кишвар маҳсуб меёбад. яке аз талабот ва ниёзҳои ҳар як меҳмоне ки ба дилхоҳ давлат ворид мешаванд он буда метавонад ки онҳо мехоҳанд ки дар мавзеъҳо дар маконҳои хело ҳам зебо ба сайру саёҳат ва махсусан ба истироҳат қарор гирифта шаванд ва хизматрасонӣ муосир низ талабот ва ниёзи аввалиндараҷаи ҳар як меҳмон ва ҳар як сайёҳ буда метавонад. сарзамини мо махсусан шаҳри Душанбе хело ҳам хуб имконият ва шароитҳоро фароҳам дорад. сайёҳ ё ин ки худ ҷаҳонгар пеш аз оне ки ба кишвари мо ворид мешавад, он таваҷҷӯҳи асосӣ ба ҳамун иншоотҳо ё ки ҳамун ҷойҳои сайёҳӣ зиёд таваҷҷӯҳ дорад. пеш аз ҳама меҳмонхона, тарабхонаҳо, марказҳои фароғатӣ, боғҳо, инҳо яке аз ҷойҳои диданӣ ва аввалин дараҷа барои сайёҳони хориҷӣ мебошанд. айни ҳол дар шаҳри Душанбе инфрасохтори сайёҳӣ бениҳоят дар ҳоли рушд қарор дорад
тавре ки ҳамаи мо медонем дар ҷумҳурии тоҷикистон дар пойтахти азизамон шаҳри душанбе боғҳои фарҳангӣ фароватӣ биноят зиёд шуда истодааст ва ин заминаи асосӣ барои рушди ин соҳа мебошад. ғайр аз ин дар пойтахт баъд аз эълон шудани солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ шумораи меҳмонхонаҳо низ нисбат ба солҳои қаблӣ зиёд гардиданд ва худи ҳамон сол аз тарафи роҳбари давлат барои бунёди якчанд меҳмонхонаҳо дар пойтахти мамлакат санги асос гузошта шуд ва аллакай мо шоҳиди он гардидем ки ин меҳмонхонаҳо дар муддати 2 сол ва ё 3 сол аллакай қисмаи аз онҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва ин яке аз дастоварди соҳаи сайёҳӣ дар замони истиқлолият ба ҳисоб меравад. сол то сол таваҷҷӯҳи шаҳрвандони дохилӣ ва хориҷӣ барои дидани мавзеъҳои ҷолиб ва тамошобоби минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ меафзояд. барои ба ин комёбӣ ноил гардидан қабл аз ҳама мавҷудияти воситаҳои қабул ва хизматрасониҳои сайёҳӣ рушди инфрасохтор заминаи мусоид фароҳам овардааст. имтиёзои ҳукумати мамлакат дар даврони соҳибистиқлолӣ боис гардид ки шумораи субъектҳои хизматрасонӣ бо тадриж зиёд гардад. бибинед ки имрӯз дар ҷумҳурӣ бештар аз 212 ширкати сайёҳӣ фаъолият менамояд ва бештар аз 300 субъекти хизматрасонӣ низ фаъолият менамояд аз қабили осоишгоҳ, меҳмонхона, ҳомстей ва дигар субъектҳои хизматрасонӣ дар соҳаи сайёҳӣ ва ин ҳама бо шарофати истиқлолияти давлати маҳз, бо шарофати пешвои маъзами миллат ва имтиёзоти ҳукумати мамлакат ба даст омад. агар ташрифи сайёҳон соли 2017 ба кишвар аз таҳлилҳо бармеояд ки бештар аз 400,000 сайёҳи хориҷӣ ба ҷумҳурӣ ворид шуда бошад, пас дар натиҷаи андешидани тадбирҳои созандаи ҳукумати мамлакат роҳбарияти олии кишвар шумораи ташрифи сайёҳон дар соли 2019 ба бештар аз 1 миллион расид ва ин нишон дод 2023 бештар аз 1,2 миллион нафар сайёҳи хориҷӣ ба ҷумҳурӣ ворид гардиданд ки албатта ин боиси фарахмандӣ ва хушнудӣ аст. натиҷаи насаррасти соҳа гувоҳӣ медиҳад. тоҷикистон ватани азизи мо аз шарофати истиқлол ҷилову дурахши тоза дорад. ин ҳама ободкориву созандагиҳо, пешрафт ва шукуфоиҳо барои миллати тоҷик дастоварди бебаҳост ки тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон чун миллати тамаддунофару соҳиб фарҳанг, амну осоишта ва дорои зарфиятҳои хоси сайёҳӣ шинохтанд. бо дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат тоҷикистон чун кишвари амну осоишта, зебо ва воқеан ҳам ободу пешрафта рӯз то рӯз барои ҷомеаи ҷаҳонӣ барои сайру сайёҳати тамоми сокинонашон тавсия дода мешавад ва мо воқеан ҳам аз ин ободӣ, аз ин зебоиҳо ифтихор менамоем. дилбар наҷмиддин, маъруфи абдулло барои барномаи иттилоотии ахбор. дар шаҳри душанбе бо иштироки олимону зиёёни тоҷикистон ва қазоқистон ҳамоиш доир шуд. зикр гардид ки муносибатҳои дуҷонибаи тоҷикистон ва қазоқистон дар соҳаҳои сиёсӣ, ҳарбӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, илмиву техникӣ, фарҳангӣ ва дигар самтҳо бо муваффақият густариш меёбад. гузориши ҳамкорони мо. муносибати гуногунҷанбаи тоҷикистон ва қазоқистон заминаи мустаҳками таърихӣ дошта таи солҳои охир дар рӯҳияи ҳамдигарфаҳмӣ, эҳтиром ва эътимоди мутақобила густариш меёбанд. муносибатҳои дипломатӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии қазоқистон аз соли 1993 барқарор шуданд. мардумони ду кишвар равобити бародарона ки бар анъанаҳо ва арзишҳои муштарак асос ёфтаанд мепайванданд. бар пояи муносибатҳои густурдаи байнидавлатӣ дар шаҳри душанбе конференсияи олимону зиёёни тоҷикистон ва қазоқистон дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардид. қайд гардид ки ҳоло муносибатҳои дуҷонибаи тоҷикистон ва қазоқистон дар соҳаи сиёсӣ, ҳарбӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, илмиву техникӣ, фарҳангӣ ва ғайра бо муваффақият густариш меёбанд ва ин гуна ҳамоишҳои сатҳи баланд барои таҳкими бештари ҳамкории заминаи мусоид фароҳам меоранд. дар чорабини роҷеъ ба тавсияи ҳамкориҳо дар соҳаи илм таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа дода шуда, зиштар намудани ҳамкориҳоро дар ин соҳа иштирокдорон ба манфиати кор хонданд. ҳадафи баргузории конференсияи илми амалӣ ин барқарор намудани ҳамкориҳои илмии байни ду давлат ва олимони ҷумҳурии қазоқистону тоҷикистон мебошад. дар конференсияи илмии амалӣ намояндагони институтҳои илмии академияи миллии илмҳои ҷумҳурии қазоқистон ва академияи миллии илмҳои тоҷикистон дар соҳаҳои гуногун баромад намуданд. мавзӯъҳои мубрами рӯз пешниҳод гардиданд, маъруза шуданд ва дар музокирот
масъалаҳои гуногуни ҳамкорӣ дида баромада шуданд. зикр шуд ки баъд аз соҳибистиқлол гардани ҷумҳурии тоҷикистон сиёсати давлатии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи илм ба ҳифз ва тараққӣ додани маркази асосии илми тоҷик академияи илмҳо равона карда шуд. робитаҳои байналмилалии илмии академияи илмҳо бо марказҳои илмии давлатҳои дуру наздик таҳким ёфта истодаанд ки ҷумҳурии қазоқистон аз шумули онҳо мебошад. дар кори ҳамоиш масъулин дар робита ба тамоюл ва дурнамои рушди ҳамкории илмию техникии тоҷикистон ва қазоқистон дар соҳаҳои илм таваҷҷӯҳ намуда роҷеъ ба самтҳои асосии фаъолияти академия ва дастовардҳои илмии тоҷик маълумоти мухтасар пешниҳод намуданд. чорабинии мазкур бо иштироки меҳмонон ва олимону муҳаққиқони варзидаи ҳар ду давлат дар сатҳи баланди ташкилӣ рӯҳияи созанда ва ҳусни тафоҳум баргузор гардида олимони қазоқистон ҷиҳати тавсия ва густариши ҳамкории илмӣ бо ҳамтоёни тоҷики хеш изҳори омодагӣ намуданд. давомишан рӯз аст ки дар шаҳри душанбе давраи сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст идома дорад. иброҳим назруллозода гузориш медиҳад. шурӯъ аз 15 то 27 соли ҷорӣ дар саросари мамлакат даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст идома меёбад. озмун имсол соли шашум аст ки таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷараён дорад. тавре имрӯз дар озмун мушоҳида намудем хонандагони хурдсол низ бо тайёрии ҷиддӣ омаданд ки бисёре аз онҳо новобаста аз синну соли хурдиашон аллакай 200 китоби бачагона ва 1000 байтро аз бар намуданд ки натиҷаи чунин мутолиа ба пешрафти соҳаи адабиёт ва илму фарҳанг мусоидат мекунад. дар даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ғолибони даври ноҳиявӣ аз 4 ноҳияи пойтахт исмоили сомонӣ, сино, фирдавсӣ ва шоҳмансур дар 6 номинатсия иштирок намуданд. иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҳастам аз рӯи номинатсияи хондан ва аз бар намудани осори адибони муосири тоҷик. аз рӯи низомномаи озмун зиёда аз 150 ғазал, 200 рубоӣ ва дубайтӣ, 150 байт достон ва дигар навъҳои шеъриро аз бар намуданд. соли гузашта низ дар озмуни мазкур иштирок доштам ва бо гирифтани ҷои аввал дар даври шаҳрии он ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат ёфтам. дар даври шаҳрии озмун довталабон аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоҳӣ, адабиёти классикии тоҷик ва адабиёти муосири тоҷик дар гурӯҳи якум, яъне хонандагони синфҳои ибтидоӣ, синфи 1 то 4 баромад намуда донишу маҳорати худро нишон доданд. дар даври сеюми озмун дар шаҳри душанбе 448 нафар ғолиби даври дуюм иштирок мекунад. ман бори аввал аст ки дар ин озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок меварзам ва дар даври дуюм ҷои дуюмро ишғол кардам ва мехоҳам ки дар даври сеюм сазовори ҷои аввал гардам. дар ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳаи илму маориф ва ҷалби шаҳрвандон аз ҷумла наврасону ҷавонон ба китобхонӣ тадбирҳои муҳим амалӣ мешаванд. дар ин замина таваҷҷӯҳи сокинон ба китобхонӣ зиёд шуда сол то сол шумораи иштирокдорони озмунҳо бештар мегардад. ёдовар мешавем ки озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст бо амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳиву худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ миёни аҳолии кишвар, аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, хонандагон ва донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, ходимони илмию адабии муассисаҳои илмию эҷодӣ, фарҳангу санъат, калонсолон, намояндагони касбу кори гуногун ва дигар табақаҳои аҳолии кишвар доир мегардад. ман соли аввал аст ки дар озмуни фуруғи субҳи доноӣ иштирок мекунам ва ҳоло иштирокчии даври севуми фуруғи субҳи донои китоб аст мебошам. ман ба раҳбарияти кишвармон ташаккур мегӯям ки чунин озмунҳоеро ба роҳ монданд ки ин озмунҳо ҳамагӣ барои тақвияти зеҳнии хонандагон, барои китобхон кардани ҷомеа, барои ҳамчун шахсияти доно фарҳехта ташаккул ёфтани насли наврас ва умуман ҷомеа мусоидат мекунад. ғолибони озмун бо мукофотпулӣ ва диплому сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе сарфароз гардонида шуда соҳиби роҳхат ба даври ниҳоӣ, яъне даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст мегарданд.
با استقبال جشن 35-سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ولایت مختار کوهستان بدخشان کارهای سازندگی وسعت تازه کسب می‌کنند. در این زمینه ساختمان بینای نو 6 آشیانه برای بیمارخانه ولایتی در شهر خاروخ آغاز گردید. گزارش ماهیره طاهر. соҳаи тандурустӣ самти муҳими ҷомеа буда ҳамасола баҳри беҳбудии он аз ҷониби ҳукумати кишвар кӯшишҳои зиёде ба харҷ дода мешавад ва ба ин матлаб тандурустии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба дастовардҳои зиёд муваффақ гардидааст. бо ноил шудани соҳаи тандурустӣ ба пешравиҳо ва дастовардҳои азим имконият даст дод сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар шаҳру нояҳои вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон рӯ ба беҳбудӣ nihoda баҳри сеҳатмандии омма мусоидати хуб намояд. беморхонаи вилоятии шаҳри хорӯғ аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат дар канор набуда ҳамасола замонавӣ ворид карда мешаванд. имрӯзҳо дар беморхона тамоми дастгоҳҳои муосиру таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз буда танҳо баъзе утоқҳо ва шӯъбаҳои беморхона ба талаботи муосир ҷавобгӯ намебошанд. бо дастгирии ҳукумати кишвар дар доираи корҳои созандагиву ободонӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати шароити васеътар фароҳам овардан барои соҳаи тандурустӣ корҳои сохтмонӣ дар бинои беморхонаи вилоятӣ идома доранд. дар қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон 411 муассисаҳои табобатию пешгирӣ фаъолият дошта, аз ҷумла 35 муассисаҳои хадамоти бистарикунонӣ, 229 муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, 9 марказҳои назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ ва 62 муассисаҳои тиббӣ дар хизмати мардум қарор доранд. беморхонаи вилоятӣ аз калонтарин муассисаҳои тиббӣ маҳсуб ёфта, аз тамоми таҷҳизоти зарурӣ таъмин мебошад. ҷиҳати мутобиқгардонии беморхона ба талаботи стандартии ҷаҳонӣ бо дастгирии ҳукумати кишвар сохтмони 6 ошонаи бинои нави беморхона ба нақша гирифта шудааст. феълан корҳои сохтмонӣ дар ин бино идома ёфта. дар марҳилаи аввал бо дастгирии ҳукумати кишвар барои сохтмон зиёда аз 2 миллион сомонӣ ҷудо карда шудааст. айни ҳол коргарони маҳаллӣ ва 4 техникаи корӣ ба кор ҷалб шуда итминон меравад то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бино бо тарҳи муосиру замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. моҳираи тоҳир, муборакшоҳи рустам, шаҳри хорӯғ. таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб меёбад. бо татбиқи барномаҳои соҳавӣ дар солҳои истиқлоли давлатӣ истеҳсоли картошка дар тоҷикистон бештар аз 10 баробар афзоиш ёфтааст. акнун дар шароити дигаргуншавии иқлим ва зарурати мутобиқшавӣ ба он олимон афзун гардонидани дастовардҳоро дар самти зиёд кардани истеҳсоли тухмии картошка аз ҳисоби заминҳои баландкӯҳ зарур медонанд. наврӯз шоҳи азизулло гузориш медиҳад. соли 1991 дар тоҷикистон 105983 тонна картошка истеҳсол шуда буд. ин нишон дод дар соли 2010 ба 706139 тонна, соли 2015 887418 тонна ва дар соли 2023 ба 1144882 тонна баробар шудааст. давоми 6 моҳи соли равон бошад дар тоҷикистон аллакай 267111 тонна картошка истеҳсол шудааст. дар миқёси ҷумҳурӣ то солҳои истиқлолияти давлатӣ истеҳсоли картошка ҳамагӣ 100-110 ҳазор тонна ташкил медод ки инам бошад як қисми картошкаи барвақтӣ ва қисми дигар начандон зиёд картошкаи девӣ дар минтақаҳои назди кӯҳӣ. ҳоло бошад агар мувофиқи нишондиҳандаҳои омори истеҳсоли картошка на кам аз 10 баробар зиёд шудааст. ин аз чӣ манша мегирад? якум таъмин кардани талаботи аҳолӣ аз рӯи нишондоди истеъмоли картошка ки барои ҳар як нафар аҳоли тоҷикистон 90 килограмм рост мебиёд, бояд мо ба ин ҳадаф расем. дуюм васеъ кардан ва баланд бардоштани ҳосилнокии картошка. афзоиши истеҳсоли картошка имкон фароҳам овард ки талаботи бозори истеъмолӣ бо ин намуди маводи ғизоӣ асосан аз ҳисоби истеҳсолоти худи қонеъ гардонида шавад. ин дар ҳолест ки бо зиёдшавии аҳолӣ талабот ба картошкаи истеъмолӣ тадриҷан зиёд мешавад. баланд бардоштани нишондодҳои истеҳсолӣ дар ин давра асосан аз ҳисоби азхудкунии заминҳои баландкӯҳ ва се намудани майдони кишт дар истеҳсолот ҳарчи бештар ҷорӣ шудани таҷрибаи муосири кишту парвариши ин намуди сабзавот ва баланд бардоштани ҳосилхезии замин таъмин карда шудааст. ҳосилнокии картошкаи барвақти дар минтақаҳои водигӣ агар 20-22 тонна аз як гектар ташкил кунад, дар минтақаҳои назди кӯҳӣ ва кӯҳӣ дар аксарият хоҷагиҳо 30-40 тонна аз ин ҳам зиёд аз як гектар ҳосил ба даст меоранд.
ки ин аз он гувоӣ метиҳад ки шароити хоку иқлими минтақаи наздиккӯҳии кӯҳӣ ба хусусиятҳои хоси биологии зироати картошка ҷавобгӯ аст. соли 2024 дар ҷумҳурии тоҷикистон дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамоавӣ тибқи маълумоти фаврии вазорати кишоварзӣ 37613 гектар кишти картошка гузаронида шудааст. аз ин то имрӯз майдони 14177 гектар ҷамъоварӣ гардидааст. бо назардошти имконияти мусоиди табиӣ ва кам будани таъсири касаливу ҳашароти зараррасон, олимону мутахассисон зиёд кардани истеҳсол, аз ҷумла истеҳсоли тухмии картошкаро аз ҳисоби заминҳои баландкӯҳ зарур медонанд. дар минтақаҳои наздиккӯҳӣ ва кӯҳӣ парвариш кардани картошкаи тухмӣ хеле муфид буда, шароити хоку иқлими хусусан минтақаҳои кӯҳии ҷумҳурии тоҷикистон ин лаборатории табиӣ ҳаст, ки зери таъсири нури офтоб, нурҳои ультрафиолет, ҳарорати нисбатан паст, намнокӣ нисбатан баланди ҳавои минтақаҳо шароит пайдо мекунад, ки ҳосилнокии ин зироат хеле ва хеле баланд шавад. картошкаи тухмие ки дар минтақаҳои хусусан кӯҳӣ парвариш карда мешавад, аз ҷиҳати хусусиятҳои биологӣ фарқкунанда буда ва потенсияли баланди ҳосилнокӣ дорад ва метавонад аз ин хусусан хоҷагиҳои назди кӯҳӣ давоми 2-3 сол аз ҳар як репродуксия истифода кунанд ва вақте ки мо ҳамин хел ташкил кардем, мо ба он ноил мегардем, ки маводи картошкаи тухмӣ истеҳсол карда шудаи мо на фақат миқдоран, сифатан ба талабот ҷавобгӯ аст. мутахассисон ва деҳқонон дар асоси таҷриба бо назардошти нашъунамои хуби картошка тибқи апробатсияи гузаронида соли 2024 нисбат ба солҳои гузашта зиёдшавии истеҳсоли ин намуди маводи ғизоии ниёзи аввалро пешгӯӣ мекунанд. дар маҷмӯъ ҳадафи давлату ҳукумати мамлакат ба таъмини афзоиши истеҳсоли маводи ғизоӣ, кам кардани вобастагӣ аз бозори истеъмолӣ, баланд бардоштани самаранокии замин, фаровонӣ ва таъмини саодати рӯзафзуни мардум равона карда шудааст. наврусиёҳи азизулло ба ҳузури истам ахбор. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор ки мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон гардонидем. хайр, саломат бошед.